ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбати барномаи иттилооти ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон менамоям. Дар студия Наргиз Шарифзода. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қасри миллат бо кадрҳое ки дар сохтори вазоратҳои маориф ва илм, энергетика ва захираҳои об, кишоварзӣ, осорхонаи миллӣ ва дигар сохторҳои давлатӣ ба вазифаҳои роҳбарикунанда таъин гардиданд, суҳбат намуданд. пешвои миллат зимни мулоқот аз таҳлилу баҳогузорӣ ба фаъолияти роҳбарони мақомоти давлатӣ дар ҳалли масъалаҳои муҳиму рӯзмарра, нақши ҳар як мутахассис дар пешрафти соҳа вобаста ба ҳолати кунунӣ ва дурнамои рушди иқтисодиву иҷтимоӣ бо далелу рақамҳои дақиқ мисол оварда, дастуру супоришҳои мушаххас доданд. ба роҳбарони вазорату идораҳо ва дигар сохторҳои давлатӣ ҷиҳати тарбияи мутахассисони ҷавон, кордону ватандӯст ва дорои ҳисси баланди худшиносиву худогоҳии миллӣ дастуру супориш дода, сарвари давлат бахусус ба соҳаи илму маориф ки маҳзани асосии тайёр кардани кадрҳои соҳибмалака дар тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ ба ҳисоб мераванд, таваҷҷӯҳи хос зоҳир намуданд. дар сохтору мақомоти зикр гардида аз баъзе камбудиву норасоиҳо ёдовар шуда, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки кадрҳои ҷавон бояд бо завқи беандоза, дасту дили пок, савияи баланди донишҳои замонавӣ, маҳорати роҳбарӣ ва суханвариву забондонӣ барои аз байн бурдани монеаҳои роҳҳои рушду тараққиёти давлат, хуруфотпарастӣ, ришваситонӣ ва дигар омилҳои халалдоркунандаи волояти қонун мубориза баранд ва дар ҷомеа намунаи ибрат бошанд. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини якуми раиси Бонки Миллии Тоҷикистон озод намудани Нуралиев. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Нуралиев Ҷамолиддин Камолович бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми раиси Бонки Миллии Тоҷикистон озод карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 10 июни соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи шаҳри Нав озод намудани Носирзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Носирзода Ҷаббор бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи шаҳри Нав озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 10 июни соли 2022. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 10 июни соли 2022 дар бораи аз вазифаи директори муассисаи давлатии маркази барномаҳои байналмилалӣ озод намудани Шодиён. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Шодиён Исматулло Раҳматуллозод бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори муассисаи давлатии маркази барномаҳои байналмилалӣ озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 10 июни соли 2022 дар бораи аз вазифаи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ озод намудани Ғафорӣ. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Ғафорӣ Нуъмонҷон Усмон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 10 июни соли 2022 дар бораи аз вазифаи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Кӯло ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ озод намудани Мирализода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Мирализода Абдусалом Мустафо бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Кӯло ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 10 июни соли 2022 дар бораи аз вазифаи директори муассисаи давлатии таълимии мактаби президентӣ барои хонандагони болаёқат дар ноҳияи Кушонёни вилояти Хатлон озод намудани Алимардонзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Алимардонзода Ориф Алимардон аз вазифаи директори муассисаи давлатии таълимии мактаби президентӣ барои хонандагони болаёқат дар ноҳияи Кушонёни вилояти Хатлон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.
амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Ибодулло Зода Аҳлиддин Ибодулло бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори муассисаи давлати осорхонаи миллии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 10 июни соли 2022. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Иброҳимзода Зафаршо Сафо бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми директори муассисаи давлати осорхонаи миллии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 10 июни соли 2022. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷуразода Кабир Каримҷон аз вазифаи мушовири бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои иқтисодӣ озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 10 июни соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Шаҳри Нав таъин намудани Вализода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Вализода Абдуқодир Исуф иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Шаҳри Нав таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 10 июни соли 2022. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 10 июни соли 2022 дар бораи директори агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Сафарзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Сафарзода Дилшод Файзалӣ директори агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 10 июни соли 2022 дар бораи муовини вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Носирзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Носирзода Ҷаббор муовини вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 10 июни соли 2022 дар бораи муовини вазири энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Хол Муҳаммадзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Хол Муҳаммадзода Сорбони Амирхонӣ муовини вазири энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 10 июни соли 2022 дар бораи муовини вазири энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Сафарзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Сафарзода Манучеҳр Баҳодур муовини вазири энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 10 июни соли 2022 дар бораи директори муассисаи давлати маркази барномаҳои байналмилалӣ таъин намудани Одиназода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Одиназода Рамазон Сафар директори муассисаи давлати маркази барномаҳои байналмилалӣ таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 10 июни соли 2022 дар бораи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ таъин намудани Ибодуллозода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Ибодуллозода Аҳлиддин Ибодулло ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 10 июни соли 2022 дар бораи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ таъин намудани Раҳмон Дилшод. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Раҳмон Дилшод Сафарбек ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 10 июни соли 2022 дар бораи директори муассисаи давлатии таълимии мактаби президентӣ барои хонандагони болаёқат дар ноҳияи Кушонёни вилояти Хатлон таъин намудани Қодирӣ. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Қодирӣ Илҳомҷон Маҳмадзода директори муассисаи давлатии таълимии мактаби президентӣ барои хонандагони болаёқат дар ноҳияи Кушонёни вилояти Хатлон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.
امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان ابراهیم زاده ظفرشاه صفا دیرکتور مؤسسه دولتی آثارخانه ملی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان شهر دوشنبه 10 ایون سال 2022 امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان شادیان عبدالواسط شادی معاون یکم دیرکتور مرکز ملی تستی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان شهر دوشنبه 10 ایون سال 2022 امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان علیمجان زاده اوکتام علیمجان معاون دیرکتور مرکز ملی تستی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان شهر دوشنبه 10 ایون سال 2022 برنامه اخبار ادامه می‌دهیم. در دوره سالهای 2022-2026 سالهای رشد صنعت در ولایت سوخت تأسیس و بنیاد بیش از 700 کارخانه و کارگاه‌های صنعتی به نقشه گرفته شده. در دوره اقدام‌های سازنده اولین تدبیرها اجرا و بنیاد انشاءات کارخانه و کارگاه‌های صنعتی وسعت دارند. گزارش روزعلی رحمان و الیاس باباجان. در شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت بهر استقبال سزاوار جشن 35 سالگی استقلال دولتی در دایره سالهای 2022-2026 سالهای رشد صنعت، ساختمان و مجهزگردانی و کارخانه و کارگاه‌های صنعتی و نوسازی و وسیع نمودن اقتدارهای موجوده ساحه از روی نقشه اجرای اقدام‌های صاحبکاران و متخصصان جریان دارند. تأسیس شماره بیشتری کارخانه و کارگاه‌های صنعتی در شهرهای خوجند، پنجکن، اسفره، استرافشان، کونیبادام پیش بینی گردیده است. در شهر خوجند با بنیاد انشاءات کارخانه‌های استحصال محصولات پلیگرافی و مواد کانسلری، استحصال خلطه‌های پلیپروپیلنی کلان حجم، کامبینات اگراری، کارکرد سنگ و یکچند دیگر کارخانه‌های صاحبکاری حجم استحصال محصولات صنعتی افزون، استحصال نامگوی و نمود محصولات نو به راه مانده اقتدارهای ساحه بلند برداشته می‌شوند. با تأسیس کارخانه استحصال خلطه‌های پلیپروپیلنی کلان حجم بیگ بیگ استحصال این نمود محصولات عوض کننده واردات و صادراتی در ولایت سوخت به مراتب زیاد می‌شود. حالا در انشاءات کارخانه در مساحت 1 هکتار کارهای اساسی ساختمانی انجام یافته، کارهای پردازگری جریان دارند. لایحه ساختمان انشاءات کارخانه جوابگو به معیار و طلبات ساحه طرحریزی گردیده اجرا می‌شود. این لایحه خیلی کلان و مهمی صنعتی به حساب می رود. از بس که این کارخانه ساحه صنعتی سبک می باشد، برای همون هم لایحه و هم ساختمان آن به همین ساحه مطابق کرده ساخته شد و چقدر شرایط فراهم آورده شود برای کارگران، همین قدر محصولات مهنت زیاد می شود و این ساحه البته پیش می رود. بنیاد انشاءات کارخانه‌های نو، کامبینات بازی استحصال مواد پلیگرافی و کانسلری و کامبینات اگراری دورو فود اقتدارهای نو و کلان در ساحه پلیگرافی و صنعت اگراری در شهر خوجند میباشد. کارخانه کارکرد محصولات کشاورزی با سهم جمعیت دارای مسئولیت محدود دارو اینوست با جلب بیش از 12 میلیون سومانی سرمایه مستقیم داخلی و خارجی ساخته شده. بنا به بیزنس پلن صاحبکاری تجهیزات تکنولوژی کارکرد محصولات کشاورزی بار نخست به منطقه وارد و وصل و نصب کرده می شود. در ناحیه سپیتامین همکاری‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی محلی با بخش خصوصی به تأسیس کارخانه‌های نو بخصوص در ساحه مصالح بناکاری و خوراکواری ثمره می‌دهد. در جمعیت دارای مسئولیت محدود شیر سپیتامین در برابر تامین باثمری فعالیت خطهای تکنولوژی کارکرد شیر چاروا و استحصال یک قطار نامگوی محصولات شیری، استحصالات کارگاه استحصال شیر خشک‌کننده طبیعی وسیع کرده می شود. این تدبیر به آن روانه گردیده است که حجم استحصال شیر خشک‌کننده از شیر چاروا افزایش داده شود. کارخانه استحصال شیفری اسبستی بار نخست در ناحیه با اقدام صاحبکاران وطنی به کار آماده می‌گردد. حالا در انشاءات کارخانه تازه تأسیس موج سپیتامین کارهای ساختمانی، وصل و نصب تجهیزات تکنولوژی انجام یافته، کارهای آزمایشی استحصال مصالح بناکاری شیفری اسبستی آغاز یافته است. تدبیرهای نوسازی کارگاه کارکرد ریگ و شغل در ناحیه امکان داد که استحصال محصولات ساختمانی در تکنولوژی صاحبی به راه مانده شود. در شهر گلستان ولایت سوخت تأسیس بیش از 20 کارخانه و کارگاه‌های نو و نوسازی انشاءات موجوده ساحه صنعت به نقشه گرفته، حالا در یک چند انشاءات کارهای ساختمان و مجهزگردانی صورت می‌گیرد. در جمعیت سهامی گشاده قالین‌های خیراقم بهر استفاده مساحت و انشاءات بیکار ایستاده نقشه سازندگی و واردی تجهیزات تکنولوژی عاید به استحصال قالین‌های تفتینگی تمغه عملی می‌گردد. با این مقصد در انشاءات به مساحت 23000 متر مربع کارهای ساختمانی تعمیری و تیار کردن جای نصب تجهیزات جریان دارد.
аз ҷониби корхонаи мо бо ширкати Зиммери давлати Австрия шартнома доир ба дастрас намудани дастгоҳу таҷҳизотҳои истеҳсоли рӯйпӯшҳои рӯйфаршӣ, тафтингӣ тамғазшуда ба имзо расонида шуд. бо баробарӣ ба фаъолият шурӯъ намудани истеҳсолоти мазкур ҳаҷми солонии истеҳсоли маҳсулоти тафтингӣ тамғазшуда 2 миллион метри мураббаъро ташкил хоҳад кард. бо баробарӣ ба фаъолият шурӯъ намудани истеҳсолоти мазкур 30 ҷойи кории доимии нав барпо хоҳад шуд. маҳсулоте ки дар ин истеҳсол карда мешаванд пурра воридоти васткунанда буда, бо баробарӣ ба фаъолият шурӯъ намудани истеҳсолоти мазкур воридоти чунин маҳсулот аз дигар давлатҳо боз дошта мешавад. яъне мо метавонем бозори дохилиро пурра бо истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ таъмин намоем. баҳри иҷрои корҳои сохтмонӣ ва муҷаҳҳазгардонии техникию технологӣ $5 миллион равона гардидааст. таъсиси корхонаи нав аз имкониятҳои нави ба роҳ мондани истеҳсоли маҳсулоти нави қолинӣ мебошад. тадбирҳои сохтмони иншоот, навсозии иншооти мавҷуда дар дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бо мақсади саҳмгузорӣ дар татбиқи ҳадафи стратегии саноатикунонӣ бо суръати кишвар вусъат меёбад. равзали раҳмон, Илёс Бобоҷон, вилояти Суғд, барои барномаи ахбор. дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ дар доираи нақшаи чорабиниҳо мулоқоти фаъолзанони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, Суғд, Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ бо сокинон доир гардид. дар асоси чунин нақшачорабинӣ корвони модарони ваҳдатсаро бо афсарону сарбозон низ ташкил карда шуд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Сайҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. ҷумҳурии Тоҷикистон дорои захираҳои фаровони канданиҳои фоиданок буда, дар ҳолати истеҳсол ва ба фурӯш баровардани онҳо фоидаи калон ба даст овардан мумкин аст. чунин захираҳо дар тамоми минтақаҳои мамлакат вуҷуд дошта, ин рӯзҳо барои манфиати халқи кишвар корҳои омодагӣ идома доранд. имкониятҳое ки давлат ҳукумат барои соҳибкорон фароҳам овардааст, аз рушди соҳибкорӣ дарак дода, шаҳодати дастгириҳои ҳамешагӣ нисбат ба ҳамин соҳа мебошад. аз ҷумла бо саи кӯшишҳои ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ҳасан компания ки соли 1995 дар ноҳияи Балҷон ташкил ёфтааст, ба коркарди нафту газ машғул буда, та ин солҳо ба муваффақиятҳои назаррас ноил гаштааст. тавре зимни суҳбат директори генералии ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ҳасан компания Муҳаммад Солеҳ Гулмрозода иброз намуд, мақсад дорем ки нақшаҳои пешбинишударо сари вақт иҷро намуда, ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо тӯҳфаҳои арзанда истиқбол гирем. бо истифода аз таҷрибаи пешқадам дар ҷодаи коркарди захираҳои зеризаминӣ, ояндаи наздик ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ҳасан компания бо дастовардҳои эътимодбахш муваффақ хоҳад шуд, зеро барои ин имкониятҳо мавҷуд аст. ҳикматулло ҳусейнзода аз ноҳияи Балҷони вилояти Хатлон барои барномаи ахбор. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилооти ахбор ба анҷом мерасад. хайр, саломат бошед.